шумо коре кунед ки ҳамин кес хуни худотон пайдо шад, хуни додаротон пайдо шад, хуни хештабортон пайдо шад. ин ҳамаи шумо бурд мекунед. Ин либос нест ки кӯҳна шуда буравад, ин хӯрока нест ки пулиш тамом шавад. як ин китоб мумкин ки тақдири вай оилаи дигар мекунад. ва медонед дар ҳақиқат ҳамин хелай якта фикри сараш мебиёд ки мумкин ки як умра оянда сифати ҳаёти ва дигар шуда буравад. шумо ҳамин ба сабабгор, ману шумо медонем ки агар ту сабабгори хушбахтӣ ё беҳбудии як кас шудӣ, то рӯзи қиёмата сабобаш ту омода мегирад. ҳама чизи хуб барои сабоб ин чия? илм. ягон чи илм ба намераса. ману шумо ман ҳамин одамон ба баъзе ҳайронам. мо ҳаракат мекунем як касро пул диҳем, ёрдам кунем, додармо ба хоҳармо, ба хештабормо ба вай пула як бор метӣ ё ду бор метӣ ё се бор метӣ. ҳамон пула камтартараш як китобаш гирифта те, насиҳаташ кун, якташа хуна. мумкин аввал як бор намефаҳмад туяд, ҳеҷ гап нест, сабр кун. пайғамбар мо гуфтанд ки илм ҳанно. илм